چی بهروز باشد، چی شعباز باشد، چی مثال نوروز باشد، چی رمضان باشد. از سببه که ما از بچه خیزه خطی یک طلبات هم خشید من باید سکوتی بدم نمیشود دمو لپخ نیستن روی توقی تیوی های رپتیجی های تو خواستی شو نمیسیره یا که او خواست شو نمیسیره سببی محکم شدن یا студия шнапс ше بعد камеро ра ҳам вақт киштагиян. салом дӯстон, агар шумо аз рехтани мӯи сар азият мекашед ё ин ки ришатонро ғавз кардан мехоҳед, дар бадани шумо сафедчаҳои пӯст ба назар мерасад, ё ин ки худро фарбе ё хароб кардан мехоҳед ва аз бӯи бадан халос шудан мехоҳед, пас ба шумо гиёҳҳои табиӣ аз софсавдо кӯмак мекунад. Дастафка ба Москва ва шаҳрҳои дигари Русия. Рақамҳо дар зери навор ва рӯи экран. Аз номи канали мо гап занед, ба шумо ҳатман тахфиф карда мешавад. отношения акай шуди хати барон чӣ хела отношения ба фикрам на бадае на хуб ами ягон ҷуда бибинем салом мекунем ба фикрам автомат кама умуман нестай бигемам мешавад ҷои чиш нест. ин савола барои додем дар як видеош барон дар авлод медиа промодаги нашод бачакҳои хези авлод гав мезана ва дар онҷа барон мега ки студия буд ва сабаби маҳкам шудани ҳамон студия шнапс ше ҷурӯи шнапс ше тои чи гап тагар бирам ва ман видео дорум раднои видео кардагиам дар канали хидма ята шнапс канал кардагиам канали шуморо ҳатман написанида мемонем амҷада гуфтагӣ ман ва ҷавоба додум такрор шиданаш ба фикрам хуб намешавад мисол дар ғайби марда гап намезанем ҳамун гапера ки мисол мара гуфтан ай нуқтаи назари хичон ман ай нуқтаи назари худам ҷавоб додагим барое ки сукути бадам намешавада ки баъд хеле груба гавария одамо лапух нестанд мисол як гапа сукут мекунӣ ду гапа баъд чизе наворда мебирояд халқро чӣ фикр мекунад мисол одам вақте ғами авторитети хича мехӯрад бояд ғами як камбағал дигарам бихӯрад люби ближнего своего как себя да барам ба ма маҷбур шидам ҷавоб додагима дар ҳамун канали хидмат ҳамун имина ҳамун гапҳоро дона ба дона ки ҳамин саволро ҷавоб мехоҳем канали акай шодӣ афисанда метавонед дар ин пурратар фаҳмед. акай шодӣ бо як саволи дигар дорем оиди бароне ки соли 2014 15 16 17 бигем 18 қати шумо буд ва ҳозир камтар кору фаъолият дигар шудагия мақсад чӣ фарқ дорад барони ҳозирай пешина ура ҳамун ака чизеро ки мо кӯча гуфта давондемаш ҳозир ӯ бародар бизнес да ҳамун қафа мақсад ӯ мисол бизнес да ё кор бориш мисол ӯрам наметавона ба фикрам пастаяна репи кӯча бигавои сӯсе барое ки пешравӣ дигар тараф уже ду талаботи бигем як ҷомеаи уравина да додестай хайр ништагай ку ҳама хел мо фаҳмидем ки шнапс дар шонемси дар фристайл батл бой додагай тоис шумо хати шонемси фристайл батл кардаген ҳамин чиз ҳақиқат дорад ё ин ки не то ҳамин рӯза ҳамин савол хеле буд ки ростай бридагиш имрӯз то хелиш додӣ ҳеҷ гап надорам ман ҳамаш дар як ҷавоб додагиам соли 12 буд дар ҳам кохи ҷомӣ карочи уҷа як баранда буд биромад нича гуфт уҷа дам судия набуд барое ки ай сабаби ӯ ҳам хондагиай ҳашми сурат чизе гуфтагиай кайф драун шидагиай дубори дар микрофон гап задагием битбокс ба дан кардана анамо дар болои бигем микрофоне ки бит сохтесаю навбатаки ҳам хеле хондагием баранда мебирояд уҷа шумиха мешавад конечно аудиторияи ӯ бисёр будам вақт мисол ҳамин чиз спорни буд спорни рафт ҳамин баъд ҳамин гап намуд акаи хел бигирем бурду бох надора ӯ як кешидагиай барое ки ӯ дар саҳна гуфт ки мекуна фристайл сӯ ман ҳамон вақт уже нав бачаҳои хиҷона хати хиҷона буд мисол беҳрӯз акаи саддон итд хеле биромадагӣ хатиш ҳамин просто авай шоу шидагиай не ки хеле бугӯй конкретно ки бридагиай ки бой додагиай ҳеҷ чиз спор неярадной
Окей, ягон хесудия будя навод. Ягон чи набуд, даже баранда гуфт ничья, успокойтесь, короче, там хали, баъд камерора ҳам вақт киштагиян. Иминан баромад имода ки гапҳои қабеҳ бала нагем гуфта, ҳам хеле чиза маслиҳат шида буд. Бала мевидёш я набуд. Нест, а так ҳамун концерт ҳаст, ҳамун камерачиҳо киштагиян. Ман хотир дорам ки ӯ концерти назми муосир як бародар сини ҳамун гарадокай концерти ҳамун буд, барои ҳамун сиёмка дошт. Бидагдаг камера, короче. Спорния ивеш. Акай шуди батлои зуд бисёр кардагем ва ай ҳама батле ки дар шумо маъқула. Батле ки одам тамошо мекунад, худш кайф мекунад. Акай ҳамаш маъқула то бо ай ҳама бисёртар. Ами ма худам дута ами батли мегум нангаки дорум ки ӯ вақт омада вообще бой додан мумкин набуд. Барои ки ӯ вақт мо чира бигем намояндаи бигем андеграунд буду, баъд лирика будам хеле номусатӣ баъд ҳамун вақт ами хати мисол наврӯзай баъд еми бихати ки иҷад ӯам гарени мақсад никак нет буда. Акай еми биш ӯ ҳамун раунди ҳамун версус кардаги мара бисёриҳо эътироф мекунанд, кайки настроение надоранд, мешинанд тамошо мекунанд. иқдоми нав аз сарпарасти мо дар силкаи комментария будагидро регистратсия ки регистратсияда скриншот карда дар ин номро рӯи ки муддати 20 сомон мегузаронем ва баъди регистратсия то 1400 сомон бонус гир. Я 2004 мисла батле ин видео даст ака. ҷоя хел ҷош ҳаст, ин ҳамун калимаи ту хости шонемсира ё ки ӯ хост шонемсира амира хитон медоне ки ҳам хали буд, барое ки амира падаваташ зур буд, короче, бамаза буд. Батли зур кардагем, ҳар батли хуба. Акай шуди чӣ хеле мебинем дар хеза 2020 клипҳо, трекҳо, чизои хуб рафтест, треки охиронтонам гӯш кардем. Стили нав хати хондагӣ уже фарқ мекунад. Нияти клип кардан ҳаст, нест? Нияти клип ҳаст, ҳамун сетана яду кадрша гирифтагем, ман ҳамун дар груба говоря заёб рафтагем ки ҳамун ба хости худам буд шава, ҳамун сабаб дер шидестай. Мисол ман основное хел бигирем, ман клип дар тайёр набудам да вообще. Неки талабот ҳамун хешид, ман бояд мақсад як коре кунам ки мисол ай маърака дер намонам, ҳама бародаро кадесанд, бояд ман бикунам. Неки клип мада дига хе ғалтид, барое ки клипама ростиш намедонам як равӣ боша ё ки тарафи бадиш ҳамия ки дер буромадесае накардесам. Клип дар ман чақ нестам бисёр. Неки клипера ки ман мехоҳам бикунам ку мехоҳам ман бикунамш, анамиш безебай. Ҳамун мехоҳам расходам боша, груба говоря ба хости ман боша. Барое ки ман ду клип кардагем, асосан ман вообще барои клип ман объёми калон ба вақт гирифтагем. Клип ҳамедон ман чӣ хеле мардагорӣ мехоҳам бикунам. Когда мисол касат тайёрай, камерачира ту бугӯй чӣ хеле сиёмка кунам. Ман медонам любой клипмейкер бахча фантазия дора. Мисол даже артистҳо ҳам пули назм метаҳанд ки мненияшона, фантазияшона дар ҳамун клипмейкер бовар мекунанд. Ман намегӯм ман бовар намекунам дар чика, просто ҳама худам киноманам ҷура. Баъд мара клипҳои наи сценарияме ки маъно дора ку ҳамхали ӯ чизое ки ман мехоҳам расход дора, когда ман касам назм мешид ё ки ҳамун шароитиш мешид ку ман жилет намекардам. Мисол барои ҳамун клипе ки ин ҳами ранги Бадров айдагӣ бошен, Сергей Бадров, худаш мисол як кинои брат-братва дора, дар баъди ҳамун сразу худаш кинокнида мегзара. Мисол барое ки ҳамун одам ҳамин майла дора. Анаму ман мехоҳам ҳамун чиза ки ба хости ман боша. Барои ҳамун клип павримини чидагиай ӯра ман бояд моҳи октябрда мебаровардам. Ман фикр кардам ки дар дасти ҳамун клипмейкер меспоримаш, биё бига гиҷои биё бига ҳамун кадра мегирем буд мешава. Неки истодам гуфтам не ҷура, ҳамин аввалаш расход чидай бед охира бишава. Пускай як сол ҳам бигзара, неки ман кадрои ина барфш дорум, фаҳмиди радной, хеле индийския ку як кадр да 8 годай. Ӯ хеле намехоҳам кардан эффект
эффект бишава ягон ранг бошад ку хеле но а так ано была с чем-то дерояд шерояд да хеле нигоҳ кардесам акай шуди шумо як пешниҳод дорам чизе як ман бе видео метавонистам гуфта ва мехоҳам ки видеода бугум агар ки розӣ бошем бигӯем мо шумо дар як клип тайёр кунем мақсад ман аввал иҷозати шуморо мепурсам ки розӣ бошем мо шуморо як клип мекунем пешакӣ мегӯем клипи расходдору хале намеша ми малабюҷетни гуфти гапо но боварӣ дорем ки просмотри хубам мегирад даромади хубам метиҳам ва агар розӣ бошем мо ҳам клипа полностью сёнка мекунем лек дар канали худмон мебурем ака ва ҳамаон даромаде ки клип мешавад реклама монетизация чизе ҳаста шумо датиҳем агар розӣ бошем ира медонед агар шафшафш накунем шафтолуш чӣ хубай сабабе ки мо ози бачаҳои хезе қатӣ ҳафта хеле дам гирифтасем то ягон идеяча кардана бояд сарҷам шидан пака паузае короче не ки ман дониста талаботи шахсияти зиндагии хидма мисол ҳар рӯз стабилна ман уже ҳис кардесам ки мардак ай хона мебироя бояд як движение бикуна короче ҳамира ба назар гирифтаву то что уже шумо бачаҳо худтон тайёрен чи аз ҷиҳати асбоб чи аз ҷиҳати мақсад сценария мекунен шун худтон вагане ман альбом кардестам дар студияи нами бидонен фарзамшон BWL да ман айм дурун як трекша шуморо метам агар ба шарте шумо ҳам розӣ бошед як трекша метамтон як дусеташа шумо интихоб кунед кадомеш ки маъқулай короче ҳамин динги давша шумо ба кала бигирен ман меом чӣ мекунам иштирок мекунам барое ки инак ҷои секретчам нест унауш клипи худам мондагия барое ки ман дар бюҷет дар кора ки ман бояд давом тиҳам анаиш ман дар чӣ хуб меғалта якумаш так что фарқ надора вай тоқитивиай рептиҷиай мисол чӣ сайти чӣ офисое ки нестай дар ҳамин ҳаёт ҳамаш ҳамин бачаҳои дуруни шаҳри худмонам как никак мисол бисёриш қатъи ман отношенияи хуб дорам ба фикрам ҷои бадӣ надора агар клипи ман мисол дар канали шумо бибирояд ай сабабе ки ина бо шумо мегӯем чизе доход мешава мисол кисапули хитам метем ман дар ҳамин чиз когда ҳамин чиз ба чашм аёнае ки выгодне ғалти дестай агар клипа сценария кунена ман биёму мисол ёли мисол бирем сёмкаш кунем мисуса ягон магазин бигирем ягон формача масад биё мекунемш чӣ бане ман барое ки дар як ҷо шиштан ман дар ози мумкин нест да мисол ози агар даже мумкин бародародам бисёр савол ба меём бия ки чӣ ба хезе 2020 дар намаи партояна и каналда вай чӣ хел бигӯм ман ҳам зурум шукронаи худо саломатим боша ҳам команда да мераса ҳам вақти зиёдтим бо да худо мераса барои ҳамун ҳамун фикре ки фикр накунам ки мисол чӣ ба уҷа ҳаминҷа худаш маълума има бо дар канали шумо ҳайёӣ мешава як намояндаи мисол хезе 2020 бо дар бари шумо ҳам ҳастай да ҳамин синода мисол хуб мешава масад ҷои бадӣ надора биё бикунем як чӣ партоем чем ҳам як mp3 гӯш кардан бубинамонам мешава ҳамин любой треке ки шумо да маъқул боша мо ҳамонро мегирем акаҷон ҳамаи расходша сёмкада чизе мерава ва чизе дар кора мо ҳамаша хидмат мекунем ва шумо просто омадан мешава ҳамон рӯз кадроистона мегирем ва тамом чӣ даромаде ки клип мешава ман шахсан шумо нишон медам ки наметавонам қашида 100% ман дар чӣ хуб меғалта ки ҳамин рӯзҳои хоб мехези ку мисол ман ҳам хе фикр дорам ки студия бирам ягон кор кунам мақсад як рӯзда ягон кор кунам бекор нагзара ки ман ай сабабе ки на 10-11 сол шида хидмат реп додам мисол чӣ хеле ки шӯхӣ кардам парвизда агар ман ягон сварчик мешидам мумкин ози сваркакунӣ дабудам да ё ки ягон ҳунари дига медоштам ҷои чӣ нест ман ҳамин дар ғути дам рафтам ҳамин соҳада так что любой коре ки гирд атрофи ҳамин дар меджама гирд атрофе ки инами ҳастай душанбе дар бачаҳое ки уже тӯли чанд сол ай ире мора бисёриҳо қатъи шинос кардагиай бисёриҳо қатъи отношенияи хуб дорем
фикр мекунам агар ҳамида активна кор кунӣ ба талаботи худаш ҷавобгӯй. Лично ҳама розиям короче. Шуд гап нест ака, раҳмат шудам. Охирон саволи мо оиди батли Райдер ва Шон МС. Ба фикри шумо ин батл меша ё ин ки не? Ака ба фикри шахсӣ ман бояд бишава, ки агар ҳам наворора бовар кунем, агар гонораро шона гирифтагӣ бошанд. Райдер 100% гирифтагӣ, Шон МС немеша ба фикрам. Хай ихе ки боша, ин чиз уже прогноз дода мешава, ки 70-80% бояд бишава ҷо. Значит хай мешава ба фикри шумо. Бояд бишава, ки хай агар ҳами рашон ғамната, меган дар ҳамин Тоҷикистон меша. иҷа бишава, ҳар дажа вигирни меғалта, хуб меғалта, да кашокаш бисёр намешава, ҳамҷа спокойна бигзаронанаш, хай мо беҳбудии ҳамиёра мехоҳем. ҳазор раманд акай шудӣ барои даъвати моро рад накардан, то ака миннатдорем. Бачакое ки мехоҳем пешравии акаи Шодиро бинем, чизе ки шахсан хушо мекунад, дар охири видео канали акаи Шодӣ айни ҳол дар экранатон ва описаниям ссилкаи каналшон мешава. Метавонед ҳама пешравии акаи Шодиро бинед. ҳазор раманд ака, миннатдорем. Адуши Алишер иҷозат битӣ адди чи илова кунам. Остошто имрӯз суҳбат кардем спокойна. Дар умуми ҳами видеода ҳам хел гуфтанем ки дар ҳами республика мисол чанд бародарое ки реперани блогерани итд утп ё ки ҳами соҳа моро якҷо карду бурду оварду чанд каса малол нофаҳмӣ вай кард. Гуфтанем ки иборатан ягон бародара мисол ман намедонам мисол чи Беҳрӯз бошад, чи Шаҳбоз бошад, чи мисол Наврӯз бошад, чи Рамазон бошад, чи бародаре набошад, холис гуфтанем ки ягон тажра гап надорум, дар ғайбшонам гап надорум. Мақсад гуфтанем ки дунё давоқа чизе нест. Бахшиш намепурсиму, гуфтанем ки мирай дар ҷое дидему шиштему хестему. Мақсад ҳамаш бародарӣ хоҳонам. Мисол ягон одам ба самления ман хоҳ накунам, барое ки дар гандагӣ ягон зод нестума, одамизод ай худаш намона якумаш. Просто барои чи гапҳоро гуфтам ки мехоҳам ваъзур зиндагӣ кунам, барое ки дар ягон касам бахилу кина надорам. Чӣ хеле ки дар шаҳр озод мегардам, ҳам хел гаштан бигирам, дубора испас ман бидонам ки ҳама одама ман мебинам, бидона ки ман кинаш надорам. Салом кардем мекардем, накунем, Аллоҳ худаш подшоҳ. Мақсад мир гуфтанем, фарқ надорад чи заведения, чи инсонай, мақсад чи движение пеш мебарад, офисаю, репаю, ҳамаш да сулҳ мехоҳам. Мақсад ҳама бародарӣ интизорум, чи нофаҳмие буд, ба гузашта салавот, чизе бо мешава, таваккалмон ба Худо. Намехел ҷура. Надуши обод бош. Зинда боше. Гап нест, раҳмат раду. иқдоми нав аз сарпарасти мо дар ссилкаи комментария будагидро регистратсия ки регистратсияда скриншот карда дар ин номро рӯё ки муддати 20 сомон мегузаронем ва баъди регистратсия то 1400 сомон бонус гир.